ҳавлии дуошунагаи фурӯшӣ назди бозори Балх минтақаи беҳтарин бо нархи ҳамагӣ 999 000 сомонӣ ҳавли фавран фурӯхта мешавад. Ассалому алайкум. Хонаи фурӯшии имрӯзаамон назди бозори Балхда ҷойгир мебошад. Аз ин тараф бозори Балх ва аз ин тараф роҳ ба сӯи шаҳри Исор. Хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. Аз роҳи калон то хонаи ҳамагӣ 750 метр. Бисёри баъд гап мезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем ва марҳамат худи ҳавлии фурӯшӣ. ҳавлии фурӯшии имрӯзаамон дар умум иборат аз 3 сотиқ замин ва 5 дар хона мебошад. Дӯстони азиз, дар умум иборат аз 2 бино, яктояш бинои асосӣ иборат аз 2 ошуна ва падвал ва дуюмги бинои иловагӣ иборат аз 1 ошуна. ҳавли теғпаспар дорад, бо барқ ва об таъмин мебошад. Дар наздикиаш 2 мактаб аст, масҷид ва аз роҳи калонам ҳамагӣ 750 метр дур мебошад. Дар наздикии бозори Балх ҷойгир аст. Ҳама чизҳои даркорӣ дар наздаш қарор дорад. Дӯстони азиз, ҳуҷраҳои дуюм ошунае оли тақсим накардагианд. Дар ҳавлӣ 2 чуқурӣ кардагӣ дӯстони азиз, алоҳида барои ҳоҷатхона, алоҳида барои ошхона. Ҳардуяш 6 метра мебошад. Нархи ҳавлӣ бошад 999 000 сомонӣ. Боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. Аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед. Инҷо тақхона, ҳоҷатхонаву ҳаммом, ошхона, ҳуҷраи истиқоматӣ ва дуюм дар. ва дар ин ҷо бошад бинои иловагӣ дӯстони азиз. дар ин ҷо дегдонхона ва дар ин ҷо бошад ҷойи ҳезум. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. Барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё инки Telegram муроҷиат кунед. То боздид, барори кор, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотир расон мекунем ки Дом Тиҷей канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. Барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед дӯстони азиз.